ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. Бародарон, ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангола зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. иди рамадон ё аль-фитр яке аз идҳои асосии дар тақвими ислом аст. иди рамадон аз калимаи арабӣ гирифта шуда маънояш ҷашни рӯза мебошад, ки ин идро дар охири моҳи рамазон ҷашн мегиранд. дар моҳи шаббони соли дуввуми хиҷрӣ худованд ба уммати исломӣ рӯзи моҳи рамадонро фарз гардонид. пайғамбари гиромии ислом Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам пеш аз фарз гардидани рамазон одат доштанд, ки 3 рӯз ҳар моҳ рӯза мегирифтанд. дар соли 624 милодӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам ду идҳои бутпарастиро қатъ намуда ва ду иди беҳтарини исломро, иди рамадон ва иди қурбонро эълон карданд. иди рамадон дар рӯзи аввали моҳи шавволӣ ҷашн гирифта мешавад. ба ҳамин тариқ дар рӯзи ид пас аз баромадани офтоб одамон ба масҷид меоянду намози идро мехонанд ва онҳо якдигарро бо ибораҳои ид муборак табрик мекунанд. дар баёни ҳикмати машрӯияти рӯза уламои муҳаққиқ чунин назар доранд, ки худованди ҳаким инсонро табиатан чунин офаридааст, ки ӯ ҳамеша нафси худро дӯст дошта, ҳамеша барои пурра кардани эҳтиёҷҳои хоси худаш саъю талош меварзад, аз хоҳати заифон ва масокин ҳамеша ғофил мемонад. бинобар ин ҳикмати худованд ҳаминро тақаззо намуд, ки бар инсонҳо гуруснагӣ ва ташнагӣ ва муддате аз тамоми хоҳишҳои нафсонӣ дур буданро фарз гардонед, то ин ки инсон аз сабаби эҳсоси гуруснагӣ ва ташнагӣ сахт хоҳад дошт ва муҳтоҷи заифон ва мискинҳоро дарк намуда, барои рафъи хоҳати онҳо саъю кӯшиш намояд. рӯза дар табиати инсонҳо хелимаи бурдборӣ ва раҳму шафқатро бедор намуда, дар қалби инсонҳо инсондӯстӣ, раҳму шафқат нисбат ба камбағалону мискинон ва ғайраро бедор менамояд. ёдрас мекунем, ки идҳои мусалмонӣ мувофиқи тақвими моҳи ламс ҳисобида мешавад, ки ба марҳилаҳои маҳвораи замин вобаста аст. моҳҳо дар ин тақвим аз ҳар рӯза кӯтоҳ аст, бинобар ин ҳар сол тамоми идҳо тақрибан 10 рӯз иваз мешаванд. ба ҳамин тариқ рӯзи моҳи мубораки рамазон ҳамчун аз рукни алоҳидаи дини мубини ислом дар ҳамин марҳалаҳо комил гардида, то рӯзи қиёмат бо ҳамин аркон ва шакл боқӣ ва устувор мемонад. бародарон, ин буд маълумоти кӯтоҳи мо дар бораи иди рамадон. Сарбаланду хонобод бошад.